Ассалому алайкум дӯстони азиз, Худованд ҳифзтон кунад. Бародарони меҳрубон, раҳмат барои ҳамаи дастгиритон. Мисли ҳамеша дар пеши чӣ мегӯям метро Волгоградский проспект дар пеши мошино ҳастем. Мошиное ки граница мебаранд бародаро. Нарх наворо худтон медонед. 8000 рубл. Як чиз дига фуромӯш накунед ки ҳама вақт шикоят мекунед дар ин масъала. Бародаро, худтон дар ин мошин 8 нафар, айша 8 нафар ё 6 нафари шидагӣ вақте ки мере ҳамуҷа илтимос шумо ба диққат гӯш кунед. Ҳамҷа ки рафте очрада мехоҳӣ, агар ки ин шофёр мефорату 200 рубли мепартои бе очрад мегзаре, агар нафорату мешине ждать мене бе пул мегзаре меоӣ. Ё ки дар раҳ кадмет просрочен дошта бошӣ, документҳо ҷазирабод ай сар мондагӣ бошанд, ха ягон сӯи штраф ту ки кардан ва ёра хитон метиҳӣ. Баъд мега ака моро 8000, ӯ ай 8000 ту документат проблема дошта боша, айби шофёр нест. Ба он хотир дӯстони чизоро ҷиддӣ бифаҳмед. Бародарони меҳрубон, рақамҳои дар рӯи экран, одамои боварие ки мо ҳама вақт мебарем меорем. Ҳоҷиҷон, кам-кам гриппом, так что паниёди прости. Дӯстони азиз, бибинед, салоно бомба, ки ҷа бо як шамачизи мондагиай. Боз бо уҷа бачаҳоро савол метиҳем. Ҷа кидем, ина ишгар кадиё. Ина бародарони азиз, ин мошини дигаре ки ин мошин ҳама вақт популяр не қати шофёраш. Ине бародаро дар шидаги касе. Салом алайкум. Созе тенди граница мере. Нарх наво чанд сум гуфтан шумо рака? 8000. Роҳи сафед ба шумо. Ҳамон газ гуфтам ки ҳамҷа мере, агар ки дар он раҳ проблема мешава, яъне ки кадми документҳо ҷазирабод бошанд, мекапанд 500 сум, 600 сум, сум, бояд худтон мехӯред. Худо накапанд. Ин чизоро ба ҷиддӣ бифаҳмед. Плюс агар яке граница ҳамҷа очрад бошад, сабуди что бе очрад мегзаред. Ин моментҳоро бифаҳмед. Ба он хотир ё мераванд дар он гостиница месте шумо, баъд бо 100 километр ё 100 чанд километр дар дигар мошин мешинед. А он мошине ки уҷа меравад чӣ хеле? Ҳамтаре чӣ хеле? Не, уҷа да Ларгус. Ларгус бо хеле ки Тойота. Тойота Ларгус. Бачаҳои худмон охи беташвиш. Аҳсари ҳама 8000 шумо метиёрао, дига ин суммо суми зиёдӣ намесупоранд. Дӯстони азиз, Худованд ҳифзтон кунад барори кор. Чӣ бигӯм, ба боварӣ то метунед занг бизанед. Ман бисёр маҳал пеши ё омада наметунам. Ба ҳамон хотир гоҳ-гоҳ рақамҳоро дар рӯи экран мемонам. Ҳамун граница, ҳамун ҳоҷиён ин аст. Бо ҳам кадми ҳиҷома бобоҷон рафтагӣ, плакат чӯзадагӣ, визиткод ҳастан. Охир ки дигар чӣ ту бигӯм? Як нуқта бас аст агар шумо аст. Як чӣ бу акай бобоҷон. Ин ҳамин бо бачаҳо ҳамин мошин қати мебарам, гайё ман мекунам. Ай 500 сум айшоти худам метем ки шумо бачаҳоро проверка накунед. Мехоҳад 4-5 одам ман як ҷода ҳатто 1000 сум ман худам метем. Агар гирифтан ки проверка кардан, парнаму гуфтан ки отдел мебара, иша ҳамун гаи қади бо договор карда метиём, лекин бачаҳо худаш ҳозир ҳамин як гуфтум шуд. Мақсад яка яки дар раҳ чанд ҷо қарор метия, ин якиса худаш 500 рубл, 1000 рубл метия мегзара. Яке дар ҷое ки баъзе проверка ҷиддитара, мақсад қавитара, дар он ҳолат мақсад проверка ки кард, документҳо ҷазир бошанд, дар он ҳолат бо акисату 500 и договорица мера 500 рубл, 200 рубл барои зиқозиқӣ накунӣ раҳ аст. Ба ҳамон хотир роҳи сафед эҳтиёт кунед, кам-кам шофёрро дар ҳам ёрдам кунед. Барои ки роҳи сафед шуморо Худованд ҳифзтон кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бобоҷон 88 бо шумо суми масҷида хурд.